салом дӯстон, айни замон дар вайрини гарадо қарор дорем, ноҳияи Сино, минтақаи Гипразем. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гипразем. Аз ин тараф бошад ҷои канечкаи маршруткаву автобусо. Ва аз ин тараф 201 дивизия. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Дӯстони азиз, якум, дуюм, сеюм не охиронги бино. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар назди бино майдончаи варзишӣ аст ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 6 ошонаш ҷойгир мебошад. Мана ҳамин подъезд, лифтош чипқатия. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. 4хонага 5хонага кардагиам бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошона иборат аст. нархи хона бошад 853 000 сомонӣ, 80 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2600 мебошад. ватсап доранд аз номи канали Дом TJ занг зада пурсол шавед. мо бошад навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ роҳ рав дӯстони азиз, хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи кухни гарнитур. дигар ҳама чизоша мебаранд дӯстони азиз. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо панҷум ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. дар хона дута балкон аст дӯстони азиз. якташ дар ин тараф мебошад балкони калон, якта дигараш дар ин тараф дӯстони азиз. ин якум ҳуҷра дӯстони азиз, ҳуҷраи хоб аст. дар ин ҷо дуюм ҳуҷра, инам ҳуҷраи хоб мебошад. ин сеюм ҳуҷра меҳмонхона аст. ва дар меҳмонхона дӯстони азиз балкон аст. бозори Вориси Сомон, бозори Гипразем яъне деҳқонбозор, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо дӯстони азиз, ошхона. чӣ хеле ки гуфтем, хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи мана ҳамин ошхона, мана ҳамин кухни гарнитур. ин меистад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ва боз як хубии дигари ин хона дар он аст ки чӣ хеле ки гуфтем, дута балкон дорад ва ин дуюм гиш мебошад. дар назди бино майдончаи варзишӣ аст. мактаб, боғчаи кӯдакона, ҳама чизҳо даркорӣ дар наздикии бино ҳаст дӯстони азиз. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ҳоҷатхона, нархи хонаро боз такрор мекунем. 853 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсол шавед. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.